хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 6 сентябр дар Паём ТВ. Завқи Завқизода раиси вазорати рушди иқтисоди Тоҷикистон рӯзи 5 сентябр дар дидор бо раиси сандуқи зиндагӣ ва рӯзғордории Бонки Исломии рушд Валид Аддас хостори афзоиши кӯмаки пулӣ барои ҳалли мушкилоти иҷтимоӣ шуд. Завқизода аз Бонки Осиёи рушд даъват кард ки бо назардошти таъсири буҳронҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ барои дастгирии самтҳои иҷтимоӣ иқтисодии миллӣ маблағҳои бештар ҷудо намояд. Сандуқи зиндагӣ ва рӯзғордории Бонки Исломии рушд соли 2016 таъсис ёфта, феълан дар 33 кишвари узви Бонки Исломии рушд фаъолият дорад. дар Тоҷикистон тарҳи сандуқи беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ барои модар ва кӯдак дар 4 ноҳияи вилояти Хатлони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Бонки Исломии рушд ба маблағи $27 миллион амалӣ мешавад. Тоҷикистон аз аввали соли ҷорӣ воридоти маҳсулоти омодаи ғизоиро афзоиш додааст. Импорти маҳсулоти растанӣ низ меафзояд. воридоти маҳсулоти хӯроквории омодашуда 19.2% ё $40 миллион $200,000 зиёд шуда, беш аз $249 миллион ташкил дод, ки ин рақам дар моҳҳои январ-августи соли 2021 беш аз $208 миллион $800,000 ташкил дод. барои хати маҳсулоти тайёри озуқаворӣ ворид шуда, маҳсулоти қаннодӣ, консерва, маҳсулоти баҳрӣ ва ғайра дохил карда шуданд. ин маҳсулот асосан аз Русия, Чин, Узбекистон ва Қазоқистон ворид мешавад. дар ин давра ҳаҷми воридоти маҳсулоти растанӣ беш аз $102 миллион $800,000 ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 беш аз $18 миллион $700,000 ё 22.4% зиёд мебошад. ҳаҷми умумии истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон дар 7 моҳи соли равон $12 миллиард $502 миллион $700,000 киловатт-соатро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 $360 миллион $900,000 киловатт-соат ё 3% зиёд аст. дар ин бора Вазорати энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. тибқи иттилои ин вазорат беш аз 93.5% нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ истеҳсол шуда, дар ин давра $11 миллиард $697 миллион $500,000 киловатт-соат нерӯи барқ тавлид шудааст. ин рақам беш аз 93.5% ҳаҷми умумии нерӯи барқро дар саросари кишвар ташкил медиҳад. дар марказҳои гармидиҳии электрикӣ беш аз $1 миллиард $100 миллион киловатт-соат нерӯи гармӣ истеҳсол гардидааст. ҳаҷми энергияи гармӣ дар ин давра 675,800 гигакалорияро ташкил дод. ин нисбат ба 7 моҳи аввали соли 2021 5.8% камтар мебошад. дар баробари ин нерӯгоҳҳои офтобӣ ҳамагӣ 2000 киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол намуданд. гуфта мешавад, дар зарфи каме бештар аз 6 моҳ Тоҷикистон барои фурӯши нерӯи барқ ба дигар кишварҳо беш аз $64 миллион дарёфт кардааст. чунин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 17% бештар аз содирот мебошад. охири моҳи август маълум шуд, ки Тоҷикистон фурӯши нерӯи барқро ба хориҷи кишвар афзоиш додааст. Афғонистон ва Узбекистон харидорони асосии нерӯи барқи Тоҷикистон мебошанд. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллӣ сомонӣ барои имрӯз 6 сентябр муқаррар намуд. қурби расмии 100 рубли Русия дар Тоҷикистон ба 16 сомониву 53 дирам баробар шуд. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро 1024 сомониву 56 дирам ва 100 евроро 1017 сомониву 18 дирам барои имрӯз муқаррар кард. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London $90.23 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Oil New York $89.10 муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон асри дирӯз $1710.95 барои 1 унс таъин шуд.